рӯзи наву наврӯзи навро тамоми хурду бузурги ноҳияи ҷайҳун бо тароват, бо базму сурур истиқбол менамоянд. модарон дар наврӯз ва оростани базму хони наврӯзӣ пешгом ҳастанд. боғу чаман сарогӯштаи гулу сабза, хонаҳо ороста, занон дар лаб хандаи хушбахтиву хушҳолӣ оташи деги пурфайзи идонаро дар мегиронанду ғизоҳои наврӯзиро омода мекунанд. даври ҳамҷамъ омада якдигарро муборакбодии наврӯзиро мехонанд ва ҳамин гуна оғоз менамоянд рӯзи навро дар наврӯзи нав. баҳори оламафрӯз дар минтақаи ҷануби кишвар хатлони бостон нисбат ба манотиқҳои дигари ҷумҳурӣ пештар меҳмони табиат мегардад. аз ин рӯ кору пайкори сокинони ин минтақа пештар оғоз мегардад. мардуми ноҳияи ҷайҳун ҳама заҳматталабу кордон ва меҳнатдӯст ҳастанд. баҳорову омадани наврӯзи некпайро ҳар яке ба таври худ истиқбол мегирад. домони талу теппаҳо, навдаву ғунчаҳои дарахтон оғӯштаи гулу сабза гаштаву табиат наврӯзро интизор аст. усто саидбегро дар ноҳияи ҷайҳун касе нест ки нашиносад. ӯ табақтароши моҳиру таҷрибадори ноҳия аст. дар оилаи ин марди ҳунарманд ҳама фарзандону набирагон ба омода кардани табақҳои гуногун солҳои дароз аст ки машғул ҳастанд. сабаби зиндагӣ ягон кор кардан дар кор, зиндагиро бурдан дар кор. хеле дидасе мо ҳам ба қатъи ҳамин шогирдо бачаҳо якҷоя гӯё ки кор карда истем. кори усто саидбек пеш аз ҳар як ҷашну маъракаҳои миллӣ зиёдтар мешавад. дар ноҳия ҷашне нест ки бе иштироки усто саидбек гузашта бошад. акнун ки баҳор асту наврӯз кору фармоишҳои усто ва шогирдонаш зиёд гардидааст. хеле дидаисед ара мекунанд бачаҳо, пора мекунанд. баъди ҳамо инами хел мезананд тешаҳои калон қатӣ мезананд, гӯё ки пайшу менанд, ин хел гирчу мекунанд. ина дарунша мегирем, ҳамо қолаби ҳамо табақа ҳамин ҷанда соз мекунем. баъд дуконда мақсад метонем ки барем тозаш кунем. баъд дарунша берунша гӯё ки дар сифатш бидурем, ҳамаи шарту шароитша ҳамаша таври кам метавонем даиҷа. дар ҳавлии истиқоматӣ коргоҳи худро ба роҳ мондаву аз ҳисоби маҳсулоти хом табақҳои гуногун шаклу гуногун ҳаҷмро истеҳсол мекунад. ягона манбаи даромаду рӯзгузаронӣ ин оила аз ҳисоби истеҳсолу фурӯши маҳсулоти омодакардаашон аст. усто калон мегӯяд таи солҳои охир дигар фарзандонро барои муҳоҷират рафтан иҷозат намедиҳам. чаро дар сурате ки метавонем бе машаққату заҳмати зиёд ризқу рӯзии худро дар ватани хеш пайдо кунем, чӣ лозим барои муҳоҷир шудан?
дар миёни табақҳои омода намудааш бузургтаринашон 1 метр паҳноӣ дорад. Дар омода ва пешниҳоди ин табақи бузургҳаҷм ҳамагӣ 2 рӯз меҳнат сарф намудааст. агарчи мизоҷону харидорони ин табақ зиёд аст, вале табақро намефурӯшаду барои дар намоишгоҳҳо пешниҳод кардан омода намудааст. акнун дар наврӯзии ноҳия табақҳои омода намудааш бо хӯрокҳои миллӣ зиннатбахши хони наврӯзӣ мегардад. кӯдакон пайки шодмониву хушҳолии зиндагии мо калонсолон ҳастанд. муждаи рӯзи наву наврӯзи некпайро барои ҳар як хонавода бо садои муборакбодӣ кӯдакон таҳният мегӯянд. албатта ба ҳамагон маълум аст ки расми гулгардонӣ дар баҳору наврӯз анъанаи нек аст ки аз ҷониби як гурӯҳ кӯдакон сурат мегирад. кӯдакон бо гулу гулдастаҳо дари ҳар як хонаро кӯбида, аҳли хонаводаро барои омадани баҳори рӯидану шукуфтанҳо бо пайки наврӯзи аҷам муборак гуфта, ҳадияи чун рамзи наврӯз барои худ мегиранд. ҳар яке дар ин рӯзи истиқбол аз ҷашни наврӯз ба коре банд аст. дар як гӯша модаре ба омода намудани хӯроки миллӣ, дар гӯшаи дигар ба пухтани чапотиву кулчаҳои хуштаъм машғуланд. дар омода намудани нону маҳсулоти нонӣ аз ҷумла чапотӣ, кулчаҳои гуногун барои хони наврӯзӣ, занон дар якҷоягӣ ҳам ҷамъ мешаванду бо истифода аз маҳорату малака ва завқу салиқа кулчаҳоро гулпартоӣ менамоянд. миёни ин ҷамъи модарони нозукбину печасафед кӯҳансолтаринашон холаи Итобат аст. ӯ 83 сол дораду новобаста аз пиронсолӣ бо дили гарм ҳар сол наврӯзро интизорӣ мекашад. дар наврӯзиё мепухтем, каш медӯхтем, калои гӯспанда, хочкои гувора каш медӯхтем, симнак мекардем, мемондем, мечикидем, мегзарондем, уғра қатӣ мекутидем, ура овшо меполондем, симанаки дегӣ мекардем, дегдунӣ мекардем, қеқе кулча мезадем, алода дегдунову тоза мекардем, орд мешапидем, инете кулча мекием, карсунода пур мекием. хай наврӯзӣ мегзаронданд, хирсандӣ, тойразанӣ, арғишравӣ, ҳойравӣ. ҳамин марда ки хуб президент шуда дар болои сармо 1000 марта шукр, 100 бор шукрона ки давлата тинч карда, обод карда. нақши кулчаҳоро модарон бо рамзу нияти баракату хушҳолии соли нав, пурфайзии дастархон ва серии хонадони тоҷикон мегузоштанд. бонӯи чирадасте чагонро тафсо намуда барои пухтани нону кулчаҳо остинчаю рафида, обу ордро лаби чагдони нонбандӣ гузошта мунтазири омода гардидани нонҳо буд. خونه‌ها میبرن میروند تازه میکنن، مثال سفید میکنن. او وقتا چی نبود، آهک نبود، خاک سفید قطعی تازه میکنن خونه‌ها را که همین چنگ پنگ برای این مثال گلیم دارن، کرپا دارن، میبرن میششتن، تازه میکردن. نوروزه گفته انا چنگ پرش پیولوش کسی کسوش کسی گل میبرن میپرتافتن که همه همین مثال شکست ریخت. در سالی که نبرا با سال نو که نوروز نوه خداوند کریم تنجیره بتیا و خرساندی را و تازگی را و هم تری را پروردگار بتیا که همه خیلی میشه. انا اوقاتای ملی میکردن میخوردن هر چیزی.
бозиҳои наврӯзӣ маъмултарин анъанаи ҷашни наврӯз аст. баробари омадани фасли баҳор, хусусан ҷашнгирии наврӯз, писарбачагону ҷавонмардон чун анъанаи ҷашни наврӯз ба бозиҳои наврӯзӣ аз қабили хурусбозӣ, каптбозӣ, аспдавонӣ, гӯштигирӣ ва ҳоказо машғул мешаванд. ҷавонони ноҳияи Ҷайҳун бо фараҳмандиву хушҳолӣ дар гӯшаи сабзпӯше ҷамъ омада, гурӯҳ бо иҷрои бозиҳои наврӯзӣ истиқбол аз Наврӯзи некпай мекарданд. хурусбозӣ ки маъмултарини анъанаи наврӯзист, бо сабкати ду хуруси бо ғайрату ҷасур сурат мегирад. соҳибони хурусон тамоми 3 моҳи зимистон хурусони худро парвариш карда барои бозӣ дар наврӯзӣ омода мекунанд. тамошобинон ҳамчун давра истода дар миёнашон хурусонро сар медиҳанд. дар сурати ғолиб омадани як хурус ба дигараш, соҳиби хуруси мағлуб гардида онро ба ғолиб тӯҳфа мекунад. ин бозӣ аз қадимулайём миёни мардуми тоҷик дар арафаи баҳору наврӯз сурат мегирифт ва то имрӯзҳо чун анъана онро иҷро мекунанд. бозии дигар ки марбут ба ҷавонмардон аст, аспдавонӣ мебошад, ки дар айёми наврӯз сурат мегирад. чун мардум аз зимистони сард ба сабзиҳои баҳор мерасанд, бо шодиву ниятҳои нек хушҳолӣ мекунанд, ид меороянд, русуми ниёгону гузаштагонро ба анҷом мерасонанд, бозӣ мекунанду асптозӣ. پر از یاسمن، خوش آمدی نوروزی من، آراسته باغ و این چمن، خوش آمدی نوروزی من. فصل جوانی میزند اندر زمینی قلب ها، با اشوه ها با صد سخن، خوش آمدی نوروزی من. فصل جوانی میزند اندر زمینی قلب ها، با اشوه ها با صد سخن، خوش آمدی نوروزی من. дар арафаи наврӯз агар ҷавонмардони ноҳия дар гӯшаи машғули бозиҳои наврӯзӣ буданд, занону гулдухтарони чаканпӯшу чакандӯз дар домони гулпӯши табиат даври ҳам гирд омада шеър мехонданду гулдӯзӣ мекарданд. ман аз кӯдаким завқ доштам. ягон кас устодам нашид, ягон кас ёд нагирифтам. ман ба хости худам, ба дили худам чӣ нусхаеро дар ҷое медидам, завқ доштам. шавтобгоҳро хона мерафтам, ӯ кора буд мекардам. ин кор вазифаи ман ай кӯдаким ай. хайр ак ин або чанд сол шид ки
инай корора инай гапора шунавидем, инай чорабиниёра дар телевизор дидем. раҳмат ба ҷаноби олӣ ки ҳамаи занҳои бекори мора, духтарои хунашина, мактаб тамом кардаган ягон ҳунар надоранд. ҳамёра мо касб меомӯзем. ина ки 3 марта ина 4 марта ҳай ки ман аз ҳисоби шуғли аҳолӣ чӣ мегирам? Курс мегирам. аз ҳисоби шуғли аҳолӣ курс мегирам. 15 нафарӣ курси қироқдӯзӣ ай. Не ки гулдӯзӣ менем, пора менем, медӯзем, бофандагӣ ай, ресандагӣ ай, чархақатӣ. ина ки сертификат мегиранд, ай тарафи давлат сум мегиранд. хирсанданд. мо як рӯҳбаландем, розием ай давлати тенҷо обод мо. худ мам соҳиби маош мешем. гарчанде ки манам пешакиам зиндагима ай рӯи меҳната мебурдам, бо ҳозир сатҳи зиндагим хубтар шуда истааст. духтаро соҳиби илм мешаванд, соҳиби сертификат мешаванд. гули ин маҳфили чакандӯзону чаканпӯшон холаи ҷамолбӣ аст. ӯ зани хонанишин аст. ҳунар ки дорад дар ҳама маҳфилу маъракаҳо садру гули маҳфилҳост. ин гулдухтарони зебову соҳибзавқ бошанд, шогирдони ӯ ҳастанд. вақте ки 15 нафар як моҳ места, вақте ки ҷавоб шуметим ку инта бояд гирён мераванд, я ташкилӣ менан мехӯранд, ҳами бо дили нохоҳа мераванд. зора менан даҳ вега хола бигир бо да ҳами кас мора бигир. як хелош ҳоз ина 3 курса бо гирифтагӣ шуванд. барое ки намефорашу бираванд ай сарҷамӣ, ай мисол духтана, ай касба омӯхтана. беҳтарин кори мо ҳамияй. ватан ва ободӣ шабина. қишлоқ тоштраён мехезӣ мерай, тамоми ҷо дуконаю мағоза ҳая. материалмо мефора, риштамо мефора. ай қанди қанфити дисади сохун мисол ягон вақт дар кор мешавам. ай ҳами қишлоқ мо берун намерем. сад бо шукр ки ҳастак, нархи гаронам надоранд. инак ки баҳори нозанину фархундапай бо нафосату тароват ба ҷайҳуни офтобӣ меҳмон шудааст, бо шогирдон дар миёни дарахтони гулпӯши боғчаи хонааш айвон ороставу гулдӯзӣ менамояд. ҳамроҳи шогирдон холаи ҷамолбӣ барои зиннати духтарону занони маҳалли худ дар ҷашни наврӯз куртаҳои чакану гулдӯзиҳои миллиро омода мекунад. дар ноҳияи ҷайҳун халқияту миллатҳои гуногун ба сар мебаранд. валентина гайдаржӣ яке аз чунин нафарон аст. ватани аслияш Булғористон аст, вале ӯ худро шаҳрванди Тоҷикистону ватанаш бошад ноҳияи ҷайҳун ҷамоати Истиқлолро медонад. Сама я болгарка, живу в Таджикистане всю жизнь. Родилась в Комсомольском районе в Таджикистане. Мне уже сейчас 62 года. И я свой Таджикистан не променяю ни на какое другое государство, потому что лучше нашего Таджикистана нет на земле ничего. Навруз – это самое лучшее время жизни, самое лучшее время года. Начинается новая жизнь, начинается это Новый год. Новый год – это сейчас он у нас стал международным годом. Больше половины земного шара празднует этот праздник. Самое лучшее. Пожалуйста, смотрите, Навруз, где сейчас такое есть, кроме нашего Таджикистана? Нигде. дар қатори гулдухтарони деҳ дар рӯзи ҷашни наврӯз Валентина низ бар тан куртаи миллии тоҷикӣ чаканро намуда самимона аз таҳти дил сухани наврӯзро мегӯяду ифтихорманд аз он аст ки шаҳрванди Тоҷикистони офтобрӯя аст. Наш район многонациональный, 49 национальностей жили, но сейчас немного меньше, все равно. У меня семья интернациональная, у меня есть и таджики, и болгары, и русские. Все живем мирно. В школе точно так же у нас, тоже интернационал. Мои внуки русские учатся в таджикской школе.
Куртая чакан – это национальная одежда. В нашем Асфархана Эмили, национальном музее, самая красивая вещь – это наша, самая красивая одежда – это наша. Тем более сейчас, посмотрите, на Наврузе девочки одна красивее другой. Разве не так? Так. гулдухтарон бо сару либосҳои миллӣ нозу ишваҳои занона аз атри гулу сабзаву майсаҳои баҳорӣ мебӯянду ба домони дашту саҳро барои сайр бо ҳам мераванд. бояд гуфт ки сайр кардану ба тамошо баромадан дар наврӯзи дилафрӯз ба талу теппаҳои сабзпӯш расмест аз ниёгон дар рӯзи наву наврӯзи нав. акнун дар хонаи пур аз тарабу шодӣ ки модарон давре ҳам орустанд, нонҳоро дар танӯр баставу пайи омода намудани оши бурида аз алафҳои баҳориянд. мо баҳор ки шава барои ина наврӯзӣ ё ки ина барои худмонам ҳам хел барои саломатӣ отала мекунем. ин ҳами камаш қатӣ дар мехонаи мо ҳами 2 рӯз баъд 3 рӯз баъд як бор отала накунем, нахӯрем агар оши бурида оши тупа мекунем ё бо дасткаш мекунӣ шурӯъ мешава таба маза бо ина ранги лагманвори бо сирқ мекунӣ зербака дар рӯш мерезӣ уш бо ба маза таракай ана ҳар намуд мекунем. ами хамир ҳар намуд авқот тиёр мекунем. як намудша бо ба руған зербакша сирқ мекунӣ медозӣ. як хел одамо ранги угро ана як хел бо мешава ки беравған ҳами хел да ов медозем ҳамаша мепазем. дар ин ноҳияи мо ҳами хел ноҳияи ҷайҳун ҳами хел ҳунарманд занако духтарако ҳастанд. ина келиномуна ёд дода истем, духтаромуна ёд дода истодем ки бе оянда ёд бигирам барои худшу барои рӯзгоршу дар зиндагишу дар кор мешава. холаи савринисо дар фазои офтоби баҳор рӯи айвони ҳавлӣ ҳамроҳи келину ҳамсоягон оши буридаро барои хони наврӯзӣ омода мекунад. ҳозир мо ки барои наврӯзӣ насиб карда боша занакора ина ҷамъ кардем, духтаракора ҷамъ кардем, ина зувола гирифтем, отала бирида истем, оши бирида барои наврӯз ба пешвози наврӯз бигемам хато намекунем. ана ира ихел бифроравад нехел ба корча нехел бифрориш ба корча қати ихел бифрориш баъд ихел бигириш та осон мешид. авқотҳои маҳаллӣ ана хай бо ҳар хел ҳаст. агна кашк медозем мисол барои наврӯз ана оталаи оши борик оши тупа гуфта мекунем бо ана ҳар намуд ҳами авқоти алафӣ бисёр мекунем дар ин вақт ки вақт ҳам наврӯз ҳам омади баҳорай зеби наврӯзӣ ва зеби баҳор ҳамаш хӯрокҳои миллиай. ҳами хӯроки миллӣ дар ҳама ҷо ҳама вақт дар корай ҳам барои саломатии одам фоида дорад, ҳам барои бигем ки хушхӯрай сабукай авқоти сабукай.
усто Шералӣ дар ҷамоати истиқлоли ноҳияи Ҷайҳун зиндагӣ мекунад. касби асосии ин марди заҳматталаб омода намудани сабад ва қафасҳои гуногун барои кабкҳо мебошад. ӯ мегӯяд пешаи дигар надорам, солҳои зиёд мешавад ки сабаду қафасҳоро месозам ва аз ин ҳисоб рӯзгор мебарам. касабаи мо инам қафас гуфта ки сабад рост кунем. инам сабата ана ҳами хел ба ҳами навдҳо ина лигустра гуфтани тиёр мекунем. ина иш ал ира тиёр мекунем баъд инора иш аз навдаи ману бед гуфтани чубай и ай лигустра инаю гулой манав назди чизода гул мешунам ки ина ҳамино ай мана меҳнати янам хел меҳнат қатӣ мешавад. албатта ина ҳам хели навда ва ина ҳам хел ана ришта дар кор ки ира бастан мешавад. ира набанди ина қарор намегира хел ина ҳам кавч хел дуруста места мана и на фақат барои кавгу бо барои чанд чизои дига ҳам дар кор мешавад. сабад ҳар чизои зиндагиро мегиранд мана мемонаш як хел одамо инда хурудқоқ мекунанд ана ҷой беташвиш баландинда мемонанд. дар ҷодаи ҳунари сабадсозӣ усто шогирдони зиёдро ба камол расонидаву соҳибҳунар кардааст. дар омода намудани қафасҳо усто моҳирона кор мекунад, маҳсулоти нимтайёрро дастрас мекунад ва бо истифодаи ашёҳои лозима қафасҳои гуногунро месозад. баъд фарзандоам ёд гирифтагиянд инора и корро. мо як наздикини як 10-20 сол шуд ин ҳами касабаро ҳамеша тиёр мекунем барои мардум. ҳар касе ки фармоиш кунад мана мо тиёр карда мемонем, умада гирифта мебаранд. ду рӯзда як қафас соз мекунем. барои корш бисёр таракай чӯбшаира қоқ накунӣ агар хел наместад. ана ишам ки боша ҳамчунин шакл намуди ки ҳар хел мефарманд. иш мега ки хел ростку, иш мега ки мана чоркунҷа созку. баъд ҳар кадомаш ки ба ҳамун гуфтаи ҳамун одам хоҳиши ҳамун худаш қати соз мекунем метин. ки ҳар як наврӯзанда боз зоидтарак меган, боз зоид мешавад чиз кори мо. баъд фарзандоам ёрдам метиҳанд, ёрдам мекунанд, шогирдо ҳастанд. чанд касе шида барои як одам дарё намекунад ки охи чизи мардумира. ана барои ҳамин 3-4 кас шида тиёр мекунем. наврӯзанда фақат одамо талабаш бисёртарак мешавад. кабк паррандаи хушхону рамзи баҳор аст. садои хушу зебогии нотакрор дорад ки рангинии хосае ба баҳору наврӯз мебахшад. кабки усто Шералӣ ки ҳангоми машғул будани усто ба кор дар атрофаш чарх мезаду ниҳоят гӯшнаво садо мебаровард, муҳитро зебогии хоса мебахшид. усто мегӯяд дар парвариши кабк шахс бояд хеле таваҷҷӯҳи зиёдро равона созад, зеро кабк ниҳоят паррандаи нозук аст. рӯи чӯбкор кардан яке аз усулҳои ҳунари чӯбкорӣ ва ё кандакорист ки аз қадимулайём миёни мардуми тоҷик роиҷ буд. сандуқсозӣ ҳунари миллии мардуми мо ба ҳисоб меравад. мардуми тоҷик сандуқро асосан ҳамчун ҷиҳози арӯсон омода месозанд. сандуқҳо дар шакл, намуд, рангу гулҳои гуногун аз ҳам тафовут доранд. шарофат қаюму вазанист, ҳунарманду ҳунардӯстдор. ӯ дар хона ҳангоми фориғ будан аз кору пайкори рӯзгор ба сандуқсозӣ машғул мегардад. маҳсулоти нимтайёрро дастрас намуда рӯи чӯб аз завқу салиқа гулпартоӣ менамояд ва сипас бо истифодаи кортҳои махсус гулҳоро кушода месозад. дар ҷамоати онҳо духтарони бекору хонанишин зиёд аст. ин зани ҳунарманд тасмим гирифтааст ки бо ҷалби духтарони бекору бешуғл курсҳои омӯзиши ҳунари сандуқсозиро ба роҳ монад. ма 8 сол шуд сандуқ рост мекунем бо ҳамроҳи шавҳарам. ин касби оилавӣ мебошад. бо ҳамроҳи додарои шавҳарам ҳамакаса рост мекунем. не ман ҳамчун зан ин кора душвор намедонам. барои ма осон аст. аз ҳамин райони қариби худмон тахтаҳо мехарем.
شوهرم رفته میورد. بعد اونها را میبریم، با اره هست رفته میبریم. بعد با کله میکنیم، برای خیلی تیار شدن تخته پهن شدن کله میکنیم، صندوق راست میکنیم. بله حسابی همین زندگی میکنیم. موایا бердиева طول چند وقت می شود که در نزد شرافت قیومова نزوکی های هنر کندکاری و صندوق سازی را آموخته ایستاده است. او علاقه می تواند نقش گلها را روی چوب تصویر نماید و با کارت ها گلها را کشاده نماید. من چند وقت است که به همین کار مشغول هستم و پیشتر من همین هنر رو نمیدانستم و بعد در آزمون ها دیدم که هم خیلی هنرها هسته، مقصد معقول شد هم خیلی هنرها و با پیش عادت آمدم که همین هنر رو به من آموزانید و آن کس راضی شدم و این هنر رو یاد گرفته استادم و حاضر به صندوق های عروسانه مقصد نقاشی کرده کندکاری میکنیم و پیش شهادت ما حاضر کمک میرسونیم به نقاشیاش، به کندکاری رنگ و باری صندوق ها و دیگر لوازمات زندگی رو هم از همین چوب ها آماده می سازیم. من به غیر این هنری کندکاری من دوزنده هستم و کرته های میلی، چکن میلی رو تیار میکنم، آماده می سازیم. و غیر از دوزندگی خواستم که به کندکاری مشغول شوم و این هنر رو آموزم. در جماعت یکدین ناحیه جیهون ازبکان مقیمی تاجیکستان زندگی میکنند. در قطار همگان آنها نیز نوروز را با رعایت رسم و رسوم، سنت و عنعنه‌هایش استقبال می‌نمایند. در نوروز رسمی نه که ساکنان این جماعت برگزاری توی عروسی و دامادی فرزندانشان دانسته می‌شود. برگزاری توی را در عرفه نوروز آنها فال نیک و خوشبختی نوخانه‌داران می‌دانند. Köçemizden bir peri, bilmedim yana öttü. Köçemizden bir peri, bilmedim yana öttü. Karab kaldım izinden, bay bay yamana öttü. Karab kaldım izinden, bay bay yamana öttü. Yalpıldap yana öttü, yalpıldap yana öttü. Yalpıldap